баъди ҷаҳонӣ шудани гӯштини миллӣ, бори аввал мусобиқаи гӯштини миллии гӯштингирӣ бо шаҳомату шукӯҳи бузурги анъанаҳои суннатӣ дар доираи дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба рушди варзишҳои суннатӣ алалхусус гӯштини миллӣ доир гашт. Ҳамчунин чорабинии мазкур дар арафаи рӯзи ҷавонон роҳандозӣ гашта дар шакли мушаххаси қоидаҳои ҷадиди гӯштини миллӣ баргузор шуд. Кумитаи тадорукот бо мақсади ҷорӣ намудани низоми мушаххаси паҳлавонон дар майдонҳои суннатӣ вақтро низ тамдид намуд, ки ин ба рафти бо суръати сабқатҳои инфиродии ҳамаи паҳлавонон замина гузошт. Дар мусобиқаи гӯштингирии ноҳияи Ховалинг паҳлавонони Тоҷикистон, Федератсияи Россия, Озарбойҷон ва Узбекистон ширкат намуданд. Чун барои ғолибони ҳар як вазн шоҳ-ҷоиза, 3 автомошинаи сабукрав, тӯҳфаҳои арзишманд аз қабили уштуру гов, телевизор, қолин ва дигар техникаи маишӣ, маблағҳои пулӣ пешбинӣ шуда буданд, ин ба ҷараёни сабқатҳо боз ҷолибияти дигаре зам намуд. Дар марҳилаи аввал кӯдакону наврасон байни ҳам сабқат карда соҳиби тӯҳфаҳои арзишманд гардиданд. Сипас бонувон ба майдони набард баромаданд. ҷараёни нерӯсанҷии духтарон ҳам маҷрои шадид касб кард. Баъдан кумитаи тадорукот як қатор аз собиқадорони соҳа ва собиқ гӯштингиронро бо маблағҳои пулӣ қадрдонӣ намуд. Сипас рафти рақобатҳо авҷи тоза гирифт. Барои 2 шоҳ-ҷоиза автомошинаҳои сабукрав, паҳлавони шинохтаи кишвар Хуршед Маҷидов бо ҳарифони худ аз Узбекистон нерӯсанҷида даст боло гардид. пирӯзиҳои Хуршедро ҳазорон нафаре ки аз наздик мусобиқаро тамошо мекарданд, бо кафкубиҳои пай дар пай истиқбол гирифтанд. Ногуфта намонад, ки дар аксар рақобатҳо маҳз гӯштингирони мо дастболо шуда соҳиби инъомҳо гардиданд. сатҳи баргузории мусобиқа низ аз он гувоҳӣ дод, ки гӯштини миллӣ аз зумраи дӯстдоштатарин навъи варзиш маҳсуб ёфта, сафи алоқамандони он дар хориҷ аз кишвар ҳам афзоиш ёфтааст.